дар ҳошияи амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат дар донишгоҳи миллии тоҷикистон бо иштироки ҳайати олимону донишмандон ва раёсати донишгоҳ ҳамоиши илмӣ баргузор гардид. зимни сухани ифтитоҳӣ ректори донишгоҳ хушвақтзода қобилҷон хушвақт зикр намуд ки вақте академик бобоҷон ғафуров китоби таърихи мухтасари халқи тоҷикро соли 1947 таълиф намуд, дар тақризи он устод Садриддин Айнӣ ин падидаро ҳодисаи бузург номид. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар пешгуфтори худ зимни муаррифии китоби тоҷикон онро шиносномаи миллати тоҷик ва заҳмати 30-солаи академик Бобоҷон Ғафуровро хидмати рустамона арзёбӣ карданд. чунин арзгузориҳо ба хидматҳои шоёни арбобони илму фарҳанг ҳикмати бузургонро бузургон зинда медорандро пеши назар меорад. месазад ки имрӯз мо низ аз иқдомҳои наҷиби роҳбари давлат бо гармии том истиқбол гирем ва ба хидматҳои бедариғашон баҳри саодату хушнудии миллат бо пайравии шоён ва фаъолияти аҳлонаву пурсамар дар рушду пешрафти ватани маҳбуб Тоҷикистони соҳиби истиқлол арз гузорем. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон санаи 26 декабри соли 2019 зимни ироаи паём ба Маҷлиси олӣ дар бораи самтҳои сиёсати дохилӣ ва хориҷии кишвар изҳор доштанд ки бо мақсади омӯзиши амиқи таърихи пурифтихори халқи тоҷик шоҳасари Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷиконро аз ҳисоби фонди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон чоп карда аз номи роҳбарияти давлат ба ҳар як оилаи кишвар туҳфа намоянд. тавре ки ҳамаи мо шумо имрӯз шоҳидем, китоби тоҷикон ба ҳар як оилаи тоҷик дастрас гардид. бо мақсади татбиқи ҳадафи ин иқдом санаи 7 июли соли 2022 амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тасвиб расид ки дар асоси он соли 2023 ба муносибати 115-солагии академик Бобоҷон Ғафуров озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат баргузор мегардад. маълум аст ки аз 7 июли соли 2022 амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар бораи гузарондани озмуни ҷумҳуриявӣ таҳти унвони тоҷикон оинаи таърихи миллат дар соли 2023 баргузор карда мешавад. имрӯз ташаббуси сарвари давлат ҷиҳати роҳандозӣ намудани омӯзиши таърих, роҳовардан ба таърихи пурғановати гузаштаи хеш яке аз ташаббусҳои наҷиб ва саривақтист ки бори дигар имрӯз миллати кӯҳанбуниёти тоҷик, миллати тамаддунофари тоҷикро дар сатҳи байналхалқӣ муаррифӣ месозад. ин ба марҳилае рост меояд ки имрӯз ҷаҳони пуртазод аст, ҷаҳони мураккаб аст ва ҳамон халқияте метавонад имрӯз дар ҷаҳони пуртазод, дар ҷаҳони пур аз ихтилофҳо манфиатҳои худро ҳимоя намояд ки пеш аз ҳама аз гузаштаи худ воқиф бошад, таърихро ҳамчун дарси ибрат, таърихро ҳамчун як дарси таҷрибаи рӯзгор истифода намояду дӯсти худ ва душмани худро аз ҳамдигар фарқ намояд. қобили зикр аст ки иқдоми навбатии пешвои миллат воқеан падидаи ниҳоят арзишманд, воқеаи беназир ва мондагор аст. мо ба таърих рӯ меорем то ба саҳифаҳои гуногунранги он ба чашми ибрат niгарем, дар асоси таҷрибаи ниёгон имрӯзамонро бунёд созем ва бо умедҳои тозаву гомҳои устувор ба оянда ворид шавем. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат таҳти сарпарастии бевоситаи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон доир мегардад ва ҳаҷми маблағи умумии он ки аз фонди махсуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷудо мегардад 1 млн 480 000 сомониро ташкил медиҳад. гапсари он аст ки пешвои миллат ин андоза маблағҳои калонро ба хотири босавод гардидани миллат ва аз роҳи илму дониш расидан ба саодати зиндагӣ ҷудо мекунанд. ин дурандешиҳо ва борикназариҳо возеҳ месозанд ки роҳбари давлат рисолати илмро ки дар ниҳоят расидан ба ҳақиқати мутлақ ва саодати инсонӣ аст хеле амиқ дарк мекунанд ва ҳама талош бар он равона месозанд ки саодати миллат маҳз аз роҳи илм ва хиради инсонӣ таъмин гардад. метавон дар ин маврид дигар ташаббусҳои роҳбари давлатро вобаста ба баргузории озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва пешниҳоду таклифҳояшон марбут ба тағйирёбии иқлим ва бо роҳи ҳамкории муштараки давлатҳо коҳиш додани хатари оқибатҳои ин мушкили башарӣ зикр намуд ки ҳамагӣ аз хиради азалӣ ва заковати фитрии ин абармарди таърихӣ шаҳодат медиҳанд. ректори донишгоҳи миллии Тоҷикистон профессор Хушвақтзода Қобилҷон Хушвақт зимни суханронии худ чанд нуктаи муҳимро вобаста ба баргузории озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат зикр кард. дар асри технологияи иттилоотӣ ки ба ислоҳ асри тамаддуни иттилоот низ ном мебаранд, муборизаҳои иттилоотӣ ченаки асосии мавқеи ҷомеаҳо гардидааст. мо ба таърих рӯ меорем то дар муборизаҳои иттилоотӣ бо иттилооте иштирок намоем ки ҳуввияти моро муаррифӣ мекунад ва аз манфиатҳои милливу давлатии мо дифоъ менамояд. яъне таърих низ иттилоот аст, маълумот аст
ба ин манзур ки дар маҷмӯъ донишҳои таърихии мо дар набардҳои иттилоотӣ ҳамчун сипар хидмат намоянд, ҳамон гуна ки устод Садриддин Айнӣ гуфта буд, мо бояд таърихро ҳамчун сипар истифода барем. воқеан тоҷикон як падидаи инқилобангези миллист ва тавре ки ҳамагӣ огаҳ ҳастем дар замони нав ва амиқтараш имрӯзҳо дар маърази таваҷҷӯҳи ҳукумати кишвар, хосатан президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, пажӯҳиши жарфи китоби таърихнигор, сиёсатмадор ва ховаршиноси варзида Аллома Бобоҷон Ғафуров қарор дорад. манзур аз ин рӯ овардан ба таърихи сарвари давлат аз он иборат аст ки муҳтарам президент мехоҳад ки ҳамон армонҳои Аллома Бобоҷон Ғафуровро бароварда созад, инро ҳам дар заминаи худшиносии миллӣ ва дар заминаи истиқлолхоҳии миллӣ. Ва тавре ки ҳамагӣ боз ҳам медонем, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои бознашри китоби тоҷикон дастур доданд ва манзур аз ин дастур боз ҳам ҳамон истиқлолхоҳии миллӣ ва рӯ овардан ба таърихи гузашта ва бунёд ва эҳёи гузашта аст. ҳоло мо дар шабу рӯзе роҷеъ ба озмуни мазкур андешаронӣ мекунем ки озмун аз ҷониби доираҳои гуногуни ҷомеаи шаҳрвандӣ баррасӣ мешавад, вале вақте ки озмун баргузор мегардад ва дар ниҳояти мақсад мебинем ки як ҷавони тоҷик ё як узви ҷомеаи Тоҷикистон дигар дар ҷангҳои иттилоотӣ на ба иттилооти пучу беарзиш ё камарзиш, балки бо бурҳони қотеъ бо баҳрамандӣ аз китоби тоҷикон баромад мекунад ва устуворона манфиатҳои давлату миллат ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолиро бо нигоҳ андохтан ба саргузаштҳои таърихи ниёгон дифоъ менамояд, ғайриихтиёр ба иродаи матин ва нигоҳи бикру дурандешонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон эҳтироми махсусро қоил мешавем. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат на танҳо гаравиши ҷавононро ба гурӯҳҳои манфиатҷӯ, тунхуву иғвоангезу ҷудоиандоз пешгирӣ мекунад, балки онҳоро ба муборизаҳои беамон алайҳи ҷараёнҳои радикалӣ водор месозад. озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат тадбири мубрам ва саривақтиест ки сохтори шуури рӯзмарраи сохтмондодашударо ба вуҷуд меорад ва ташаккул медиҳад. яъне донишҳои таърихии мо ба шуури муқаррарии мо роҳ меёбанд ва доираи тафаккуру андешаи моро месозанд ва дар ҳамин ҳошия мо рафтор мекунем. бешубҳа таърих ба хотири бедор намудани ҳисси худшиносиву худогоҳӣ дар дили ҳар як ҷавон ва наслҳои наврази имрӯза ва ҷомеаи Тоҷикистон нақши бағоят калон дорад ва яке аз асарҳое ки маҳз ба хотири бедор намудани ҳуввияти миллии ҷавонон нақши бориз дорад, ин шоҳасари Аллома Бобоҷон Ғафуров Тоҷикон мебошад ки маҳз таърихи тоҷиконро ба таври барҷаста инъикос намудааст ва маҳз инъикоси таърих, фарҳанг, тамаддун дар асоси маводҳои археологиву этнографӣ ва инчунин хаттие ки аз манбаъҳо ва сарчашмаҳо гирифта асари худро навиштааст, ба хотири бедор намудани ҳисси ватандӯстӣ ва инчунин обод ва бунёд намудани оянда нақши бориз дорад. ин озмун на фақат қишрҳои васеъи ҷомеаро ба омӯзиши таърих тавассути китоби тоҷикон ҷалб менамояд. гузашта аз ин, иштирокчиёни озмун ба сарчашмаҳои дигари таърихӣ ки оид ба таъриху тамаддуни миллати тоҷик маълумоти муфассал, мушаххас ва дақиқ медиҳанд, ошно мешаванд. ба саҳифаҳои таърих ба воситаи гуногун роҳ меёбанд ва ҳақиқати таърихиро аз оинаи таърих мебинанд. тоҷикон оинаи таърихи миллат рӯҳи бешикастро ба вуҷуд меорад. дар ин сурат миллати тоҷик чун ҳамеша дар бозори хариду фурӯши таърих ба далол бениёз боқӣ мемонад. воқеан мактаби худшиносӣ, истиқлолият ва давлату давлатдории миллӣ баробари чандин омилҳои объективию субъективӣ боз як омӯзгори хеле сахтгиру нуктасанҷе дорад ки онро таърих меноманд. истиқлолияти мо ин пеш аз ҳама барои мо мардуми тоҷик бисёр чизҳоро, бисёр дастовардҳоро ки ин ҳам пеш аз ҳама бо саю талошҳои сарвари давлати мо пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон рӯи кор омада истодааст. ҳамаи ин гумон мекунам ки аз баракати ҳамин истиқлолияте ки мо онро ба даст овардем рӯи кор омаданд. дар ҷанбаси ҳамоиш ректори донишгоҳи миллии Тоҷикистон профессор Хушвақтзода Қобилҷон Хушвақт таъкид дошт ки дар пайравӣ ба иқдомҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон то соли 2023 озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат дар ҳудуди донишгоҳ
даври донишгоҳии озмуни ҷумҳуриявии тоҷикон оинаи таърихи миллат баргузор мегардад. ҳамзамон бо мақсади арш гузоштан ба хидматҳои шоёни президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар роҳи дастёбӣ ба саодати рӯзгори мардум аз роҳи илму дониш ва омӯзиши таърихи гузаштаи ниёгони худ дар донишгоҳи миллии тоҷикистон озмуни ҷумҳуриявӣ аз рӯи асари пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон тоҷикон дар оинаи таърих баргузор мегардад.